дуруд дӯстони азиз, дуруд он нафароне ки бо канали мо ҳастанд. Имрӯз ман манту пухтам, мантуи бо сведнои капуста, капустае ки сведной мегӯем ку бо ҳамон бисёр бамаза, бисёр хушрӯ. Шумо метавонед аз аввал то ба охир бо мо бошед, ролика тамошо кунед. Рафтем. дӯстони азиз, тавре шумо дидед мо мантуи сведнои капуста кардем, яъне ки баяш начинкаш сведнои капуста. Акнун ман ба шумо аз аввал то охир нишон медиҳам. Ин сведнои капуста мебошад. Мо ӯзина майда карда дар об 5 дақиқа меҷӯшонем, баъд хамир мекунем. 8-7 дақиқа мо сведнои капуста меҷӯшонем. Акнун хамири худро бо як дона тухм, каме об мешӯрем. кадбонои азиз, тавре гуфтем ҳозир сведнои капусти мо ҷӯшидеста. Мо аз орд, намак, 1 стакан об, 1 тухм ҳозир хамир мешӯрем. Хамири мантуро нишон наметиҳам, худотон метонед. ҳозир яка хамира мешӯрем, айпаси манту мешавем. дӯстони азиз, мо хамир шӯридем. ҳозир яка сведнои капустаро меорем, майда мекунем, қати пиёз, қати зелен, баъд хутонда вобастада намак, мурч, зира ҳамеха меандозем. ҳозир мо тайёр мекунем начинкара. хамирмон дам мегирад. нои азиз, ина сиёклаи мо ҷӯшид, 2 дона пиёз мегирем, камтар каути доштам, петрушка, ҳама мера майда мекунем, начинка тайёр мекунем. шумо ҳам бо мо бошед. азиз, ина мо сведнои капустара, пиёза, каутира майда кардем. ака чико мекунем, намак меандозем камака. дӯстои азиз, намака бисёр надозед, намак меандозем. ина чӣ буда, кумел, ина зира медозем, дидем, зира медозем камакак. камакак зира дозе, бо хушмазза мешава, бамазза мешава. Мурч меандозем, ина мурч. камакак мурч андозе, бисёртар андозе, бо хубтара. ана ака дар охир чӣ меандозем барои бо хушмаззатар шава? равған, ина камакак. нигоҳ кунем. як қушуқ басанак мекувем. ҳозир духтаро ман хамира тинук мекунам ва манту мепечонам. ина начинкаи мо тайёрае. хеле бамаззае. ранги гӯшти гӯсфандае. бо мо бошед. давомша тамошо кунед. баъди хамирро тунук кардан мо чоркунҷа мебурем барои манту ва начинкаи сведнои капустаро гузошта мо ҳозир мантуҳоро мепечонем. дӯстони азиз, хак ма камтар безебтар тинук кардагиам, мисли Сафияу, мисли Гили подписчик наметонам. ҳама кора метонам, ами тинук карданда камтар сустарем. хай ма блоги хонагӣ дорам, барои он ки блоги ма чихегум хонагие. дӯстои азиз, баъд манту мепечонем. дӯстони азиз, азиз, ина мантумо накардем. ҳозир дар болош камакак об мерезем ва мемонем 30 дақиқа мепазад. бо мо бошед. дӯстони азиз, мантуи мо шуд. ина нигоҳ кунед, бисёр ҳам бамазза. ранги меги ки ба гӯштай манту бисёр бамаззае. дӯстои азиз, ин мантуи ваяй, яъне ки бо сведнои капуста ҳай, пушаймон намешавед. як бор рак кунед, баъд дар комментария нависед ки маъқултон шуд ё нашуд. худованд нигҳбонтон.